جونم بلیت چند قپش خرید؟ بلیت روسیگا من 2 ماه پیش گرفته بودم، میدونستم که بدلی پور که مقصد آی خودتون گرفته بودم، گرفته بودم دلم پر بود که مقصد همین بلیت با باوری ایده. احمد اکا جون برای باور کردنتون 2 ماه پیش چند خریده بودیم اکا؟ 8200. 8200. آدم را پرسیدی چند خریدین؟ بله بله حاضر تو 17000 تو همه قدر گفتن که بلیت گرفتیم و گرفتیم ان شاء الله. ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарен. ай ҳаматон миннатдорем. имрӯз дар аэропорти Внуково қарор дорем. бигем ки як додара провожаткунӣ овардем ки камтарак маълумот мерасонем ки кӯдак 2 сола боло буд, гражданин Россия, загранпаспорт дар кор шид, доверенность да номи одаме ки мебараша. тамом бигем билет. барои билет то 2 солая барои кӯдакҳо российский компаниҳо 1000 рубл мегира, Somon Air 600 рубл. ай 2 сола боло боша, багаж ранги одами калон мешава. ай 2 сола поёнда 5 кило ручной мумкин, тамом. ай 2 сола боло да багажиш ранги одами калон бигем скаменкаш метиҳан. российский компаниҳо 75% мегира, Somon Air 50%. ва ай 12 сола боло кишид ранги одами калон мешава. ва ки ҷоишам ки намегем, номероя ҳама вақт мемонем, метавонем ки телефон кунед пурсед. ва ай бародар да билет гирифта будем, мепурсем ки чанд қапеш гирифта буд, ай хидмону вазъият дар аэропорт проверка чӣ хеле маълумот метиҳад. ассалому алайкум акаҷон. ва алайкум ассалом. салому алайкум ба бародарони муҳоҷир. мо рости гап як 2 моҳ пеш ҳамин бародар акаи Абдулло билет гирифта будем. рости бепарво будем, дилмон пур буд ки ҳамин бародар, рости гап ҳамин дилмон пур буд ки ҳамин бародар бадли пур билетмон пурраи айда мақсад гирифтем. мана имрӯз шукри худо омадем бе ягон ташвиш, бе ягон бо як дидем, бо як салом алейк кардем, бо як миннатдорӣ кардем ҳамин бародар. раҳмат барои шумоам ки мо дастгирӣ кардем. мақсад иншоалло мо ҳам дастгирӣ мекунем, ба ҳама бародарои муҳоҷир гап мезанем ки бо иншоалло дастгирӣ кунанд, ҳамин бародара дастгирӣ кунанд, як лайкҳои худро бизоранд. иншоалло оянда бо бале дастгирӣ беҳтарин мешавад. бо проверка рости гап гап зан, ман ба ин подвалам тафсир хидмати омадам, ягон кас ягон чӣ нагуфта. хай ҳастай ҳо ташвиштарсоли ҳастай, ине ки ман рости гап ман ҳеҷ кас ягон чӣ напурсида рости гап. бовар кардан, барои видеомона тамошо кардан. мардуми тоҷик, мардуми муҳоҷирда чӣ мегӯяд акаҷон? ба мардуми муҳоҷир мегӯям ки сарбаланд бошанд, хонобод бошанд, хай иншоалло дастгирӣ кунанд, лайк монанд, комментария нависанд. агар билет дар кор бошанд, ҳамин бародар ба дили пур мона билет гиранд. иншоалло ба ватан бо саҳат саломат бармегарданд. шумо дар роҳи сафед акаҷоном бошанд, ҳамашон дар паноҳи Аллоҳ. майли саломат бошед. худо нигаҳбонтон.